Ассалому алайкум, подписчикои Ютуб. Умедворам, сиҳату саломатен. Ами видеора тамошо кунед, як лайки хитона бизанед. Бисёр бародаро омада менависанд: на самом деле, акай Руслан, ба ами бобои блогер чӣ гуфтанӣ, як видеообращение бикун. Бародаро, илтимоса шумо мекунем. Ман ростӣ ба ягон кас кору бор, да ягон кас кор надорем. Ӯ бобои блогер бошад, бобои кӣ бошад, бобои хайп бошад, кӣ бошад, ростӣ, вай зиндагии вайай. Может, вай аями хайп пул кор мекунад ё ягон чи, мисоле. Не ки ман ами хел мардам, ки ман никогда ягон номте хайп намекунам. И на самом деле вай мардак ами выбора выбирать кардагӣ. Не ки ма ягон номте, ягон чи видеообращение намекунам. И да адрес ма неста. Ма чизе ки мефаҳмам, чизе ки медонам, амура истора мекунам, амура съёмка мекунам. А дальше больше, короче, ман ба ягон кас ягон кор надорам, ба Худо қасам. Ҳай, бобои блогер, ӯ аётаи маам калонтарай, аётаи ма вай манда бобо мешавад. На самом деле, хай, ӯ хича блогер ҳисоб мекунад. И якум, ба ҳамун синну соли вай намезебаду, дуюм, просто жалко, бачаҳош мебинанд, ки отаи вайра безеб-безеб ақорат мекунанд, безеб-безеб гап менависанд. На самом деле, ман намехоҳам, ки ягон кас отаи мара амихи безеб-безеб ақорат мекунад. Дили ман мекафад, совесть ман амихел позволять намекунад. Дальше больше бобода мегӯм, ки Худованд вайра ҳазорсола кунад, чӣ муроду мақсад дошта бошад ва ҳама вақт ба фарзандон сиҳату саломат бошад. Так что ман ба ягон кас видео намекунам.